بدای صلاح الدین گفتنی براتش که بدای میخواد سحر پیش وراج میره دری وراج دعوت میکنه سلام علیکم رفیق دکتر ما یک خدمت آمدیم پیشت خیلی بفرما براتان چه خدمتی چی گپای навор сохта шудагии бо дастгирии сайти 1xbet дар инҷа коэффициентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёбем ки силкаш дар комментария ҳамчунин агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистратсия кунед барои пардохти аввалин тон 6500 рубл бонус медиҳанд пайғоми мулки ғариб айноми банда шер муҳаммад исупидан хостем ки бартон як қисса пешниҳод кунем қисса биродаро қиссаи семейняй ай шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки апо хоҳарои муҳтарами қиссаҳоро тамошо накунен марҳабо я салоҳиддин гуфтанӣ баратишка будай салоҳиддин гуфтанӣ баратишка будай мехеза саҳар пеши врач мера дари врачи давбит мекуна салом алейкум рафиқ доктор мо як хизмат омадем пешид хай бифармо братан чӣ хизматай чӣ гапай гуфтай гӯш кун рафиқ доктор ман намедонам чӣ хелай карочи мо ҳама хати занақ секс мекунем баъд якум партия ма ҳамаха гарме мешам летат мекунам баъд якум оргазм айна бо дуюм оргазм боша балад ҳамаха хунуке мехӯрам ман намедонам доктор чӣ гапай байнда чӣ ҳолай доктор ҳама хеле уйлу кидай гуфтай братан саҳар зинут хити бихебиё гуфтай мағзалар мебинед бечору мере саҳар занши пеш кидум мегирӣ меро пеши врач медонан рафиқ доктор ина мо омаду хити зинак омаду гуфтай хитон бериду бесен янга дароен гуфтай янга медони салом алейкум ҳами шавҳартонай ҳо ҳами шавҳартон ҳом аз ҷалб кард ки мо ҳами хати занак секс мекунем якум оргазмда ҳамаха гарм мешам дуюм оргазмда ҳамаха хунуке мехӯрам ҳамаха меларзам во худозидӣ беинсоф ҳамирам сини шумо нақл карду феҳо янга гуфта и худозида якум оргазмуш моҳи июндай дуюм оргазм мекуна 28 декабрда конечно ба и худозидаро меларзона